барзи салому адаб бинандаҳои азизу арҷманд, мухлисон ва ҳаводорони футбол, гузориши мустақими мо аз вардишгоҳи Талко аренаи шаҳри Турсунзодаи Тоҷикистон манзури шумо мегардад ва имрӯз дар доираи бозиҳои дӯстонаи байналмилалӣ тими олимпии кишварамон дар муқобили Ҳиндустон вориди рақобат мешавад. ин бозӣ албатта баҳри омодагӣ ва марҳилаи ниҳоӣ чоми Осиё миёни бозигарони то 23 сола ки моҳи сентябри имсол албатта бозиҳои интихобӣ баргузор мешавад ва ҳадафи дастаи олимпии кишвар ҳам омода шудан ба ин мусобиқаҳо маҳсуб мешавад. хотиррасон мекунем ки дастаи олимпии кишварамон дар бозиҳои интихобӣ ки аз 3 то 9 сентябр дар душанбе баргузор мешавад бо дастаҳои Сурия, Филиппин ва Непал вориди рақобат мешавад. дар 11 гурӯҳе ки дар бозиҳои интихобӣ ҳастанд, 11 ғолиби гурӯҳ ва ҳамчунин 4 дастаи беҳтарини зинаи дуюм ва марҳилаи ниҳоии чоми Осиё ки соли оянда ин мусобиқа баргузор мешавад роҳ пайдо мекунанд. ва албатта ки ҳоло Федератсияи футболи кишвар тасмим дорад ки баҳри омода шудан ба марҳилаи интихобии ин мусобиқа бояд ҳамин гуна бозиҳои дӯстонаи байналмилалӣ бо иштироки дастаи олимпии кишвар анҷом дода шавад. охирин бор агар хато накунам моҳи ноябри соли гузашта дастаи олимпии кишвари мо дар Эмироти Муттаҳидаи Араб ду бозии дӯстона бо дастаи ин кишвар анҷом дода буд ва албатта марҳилаи омодагии дастаи 23 солаҳои кишвар аз ҳамон ҷо шурӯъ шуданд. ҳоло бошад бо ҷалби футболбозон аз дастаҳои кишвар ва хориҷ имрӯз ҳайати тими олимпии кишвар мукаммал шудааст, иборат аз 26 бозингар ва мебинем ки мураббӣ ҳамаи онҳоро истифода мекунад дар ин ду бозии дӯстона бо Ҳиндустону Қирғизистон ё на вақт нишон медиҳад. хуб ҳоло суруди миллии Ҳиндустон ва Тоҷикистон садо медиҳад, биёед гӯш меандозем ва баъдан боз дар мавриди ҳассосияти ин бозӣ гуфта мегузарем. And now, the national anthem of Tajikistan, Aknon Surudi Milli Tajikistan Sadolodia.
тоҷикистон ва ҳиндустон. футболбозони мо имрӯз бо либосҳои сурх ва ҳиндустон бо либосҳои кабуд бозӣ мекунад. ин гуна бозиҳои дӯстона дар душанбе то 24 июн идома мекунад ва баъд аз ҳамин рақобат, баъд аз чанд рӯз, 2 рӯз агар хато накунам ё 3 рӯз, дастаҳои олимпии қирғизистону ҳиндустон бозӣ мекунанд дар албатта тоҷикистон ва баъдан рӯзи 24 июн тими олимпии мо муқобили қирғизистон дар ҳисор бозии дуввуми дӯстонаи байналмилалии худро барпо хоҳад кард ва албатта ҳадаф аз баргузор кардани ин бозӣ омода шудани дастаи олимпии кишвар ва мураббии тими олимпии кишварамон мутахассиси гурҷӣ аст. ин албатта нафаре ки чанд моҳ пештар ба ситоди мураббиёни гела шакиладзе шомил шуда буд. исми ин мураббӣ ҳам Леван Хомерики аст, мураббие ки дар солҳои охир бештар дар дастаи Динамо Батумии Гурҷистон фаъолият кардааст ва ҳоло бошад ба симати сармураббии тими олимпии кишвар ҳам пазируфта шудааст. гуфта мешавад ки ӯ дар ситоди мураббиёни тими миллии кишварамон ҳам фаъолият мебарад. хуб, ӯ дар гузашта воқеан ҳам як футболбози бисёр хуб буд ки мо ҳатман дар ҷараёни бозӣ дар мавриди ин мураббӣ ба шумо гуфта мегузарем. ҳоло бошад капитанҳои ҳарду даста дар назди доварон қарор доранд. бозии имрӯзаро рефери фифа аз шаҳри норак Насрулло Кабиров албатта ҳакамӣ мекунад ин бозиро. Леван Хомерики ҳоло дар экранҳои мо шумо ҳамон мураббие ки мо дар мавридаш болотар гуфтем, дар чемпионати Швейтсария бозӣ кардааст ба ҳайси футболбоз, дар чемпионати Белгия ва баъдан ахиран дар ҳайати дастаҳои Локомотиви Тифлис ва Динамои Батумии Гурҷистон ҳунарнамоӣ намудааст. ҳоло сармураббии дастаи олимпии кишварамон маҳсуб мешавад. хуб, гуфтем ки Насрулло Кабиров ин бозиро доварӣ мекунад. ба ӯ дар бозии имрӯза дар канорҳо Акмал Буриев ва Хусрави Сидиқзор кӯмак мекунанд. нақши довари чаҳорумро дар рақобати имрӯза Абдулло Давлатов иҷро хоҳад кард. ин сармураббии дастаи олимпии ҳиндустон мебошад. бинандаи азиз, Маушад Мусо мутахассиси футболи худи ҳиндустон. ва ҳоло баъд аз шурӯи рақобат мо ҳайати дастаҳои ҳардуи кишварро, ҳам тоҷикистон ва ҳам ҳиндустонро барои шумо хоҳем гуфт. ва албатта шурӯъ мекунем аз тими олимпии кишварамон ки дар майдони худ дастаи олимпии мо ҳунарнамоӣ дорад ва ҳайати тими олимпии кишварамонро бо албатта намояндагии онҳо аз бошгоҳҳояшон хоҳем гуфт то барои шумо фаҳмо бошад ки кадом бозингар аз кадом дастаи футболи кишварамон ба ин бозии дӯстонаи байналмилалӣ даъват шудааст. садои иштоки довар Насрулло Кабиров аз оғози рақобати дӯстонаи тими олимпии тоҷикистон ва ҳиндустон садо медиҳад ва ҳоло аз фурсат истифода бурда дар ин бозӣ ба дастаи олимпии кишварамон барор мехоҳем. ҳарчанд гуфтем натиҷа шояд дар ин гуна бозиҳои дӯстона он қадар аҳамият надорад. аз ҳама муҳимаш он аст ки мураббӣ он чизеро ки мехоҳад онро бубинад. масалан футболбозоне ки ба тими олимпии кишвар даъват шуданд, онҳое ки шояд мураббӣ бори аввал ба бозии онҳо мутаваҷҷеҳ мешавад аз наздик. барои мураббӣ ин чиз аз ҳама муҳимтар аст дар бозии имрӯза ба назарам. вале боз агар натиҷа шавад хеле хуб хоҳад буд барои рӯҳияи футболбозон, ба хотири он ки бозингарон боз дар бозии пешурӯ ки муқобили қирғизистон ҳаст хубтару беҳтар омода шаванд. хуб, ҳайати дастаи олимпии кишварамон дарвозабон рақами 16 Суҳробхоҷа Юсупов аз дастаи Туҷ даъват шудааст. дар хати муҳофиза рақами 26 Александр Мухин Арсенал Русия, рақами 5 Меҳрубони Абдурауф Барқчӣ, ҳарчанд ӯ Меҳрубон Ғаффорзода ҳам шудааст аллакай. хуб, рақами 12 Меҳрубон Каримов капитани даста, ин футболбоз аз бошгоҳи футболи Самгуралии Гурҷистон аст. рақами 2 Фахриддин Аҳтамов аз бошгоҳи футболи Хуҷанд. ҳоло бозии дастаи Хуҷанд бо истиқлол дар шаҳри Хуҷанд ҷараён дорад. исми ҳамин бозингар ҳам дар рӯйхати ҳайати дастаи Хуҷанд ҳоло номнавис шудааст. бисёр аҷиб. хуб, дар маркази майдон рақами 20 Муродалӣ
Ахназаров, Самтредия, Гурҷистон, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, Барғчи, рақами 17 Ансор Ҳабибов, Арсенал, Русия. Ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони Ҳиндустон ва футболбозони ин вазъиятро бартараф мекунад. Рақами 22 Фаридун Давлатов, Регартадас, рақами 3 Шаҳбоз Ҳабибов, маркази вардиш Ардиш ва рақами 10 Алиҷон Буризод. Ин бозингар аз Самгурали Гурҷистон аст. Дар оғози моҳи июн тими миллии кишвар бозӣ дошт. Алиҷон Буризод ҳамчун намоянда аз Арсенали Беларус дар ҳайати дастаи ба ҳайати тими миллӣ даъват шудааст. Вале ҳоло дар ҳақиқати Самгурали Гурҷистон номнавис шудааст. Леван Хомерики сармураббии тими олимпии кишварамон аст. ҳайати дастаи Ҳиндустон дар бозии имрӯза бинандаи азиз рақами 1 дарвозабон Дубей Приянчи, рақами 19 муҳофизатгарон Абхишек Синх Техам, рақами 5 Дипенду Бишвас, рақами 6 капитани даста Бикаш Юмнам, рақами 4 Прамвир. Инҳо муҳофизатгарони дастаи олимпии Ҳиндустон. Дар марказ рақами 12 Лаларин Лиана Хнамте, рақами 14 Аюш Дев Четри, рақами 15 Макартон Луис Никсон, рақами 21 Винис Венкатеш. Дар хати ҳамла 2 нафар рақами 10 Муҳаммад Санан ва рақами 7 Суҳайл Аҳмад Баҳат. Сармураббии ин дастаро барои шумо болотар гуфтем. Нушат Мусо аст, мутахассиси футболи Ҳиндустон. ҳоло бо ту бозингарони тими олимпии кишварамон ҳастанд ва мебинем ки шогирдони мураббии гурҷӣ ки албатта дар майдони худ бозӣ доранд, муваззаф ҳам ҳастанд ки бештар бозиро контрол кунанд ва бештар бо туп ҳунарнамоӣ кунанд, лаҳзаҳои хуби голзанӣ ҳам ба миён оваранд. ҳоло партоф анҷом мешавад ба канор. имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони мо ҳаст, аммо дар ин вазъият партове ки аз сӯи муҳофизатгари канори дастаи олимпии кишварамон Александр Мухин буд бенатиҷа ба поён яъне анҷом ёфт ва зарбаи Мухин уман партоби Мухин ва ҳам дастаҳояш нарасид дар ин гуна вазъият. ҳоло бо ту футболбозони тими Ҳиндустон, аммо зуд онҳо муваффақ намешаванд ки ҳамлаи худро анҷом диҳанд. Ҷовидон Хушвақтов партоби ӯ вале муҳофизатгарони тими Ҳиндустон ҳолатро бартараф мекунанд. Дар бозиҳои интихоби ҷоми Осиё ҳам ки Ҳиндустон онҷо бозӣ мекунад, онҳо ба давлати Қатар хоҳанд рафт моҳи сентябр, яъне бозиҳои интихобӣ дар гурӯҳи H ки Ҳиндустон шомили он гурӯҳ аст, дар давлати Қатар баргузор мешавад аз 3 то 9 сентябр. онҷо ғайр аз Ҳиндустону Қатар боз Баҳрайн ва Бруней ҳастанд. барои ҳамин шояд бештар Қатар ва Баҳрайн дастаҳое бошанд ки аслан афзалияти бештар доранд барои баромадан. вале мебинем ки омодагии Ҳиндустон чӣ гуна аст барои бозиҳои интихобӣ ва барои роҳ ёфтан ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё миёни бозигарони тоби 3 сола ки соли оянда гуфтем баргузор мешавад. 11 гурӯҳ аст дар умум ва албатта бозиҳои гурӯҳии тими олимпии кишварамон дар душанбе баргузор мешавад. Федератсияи футболи кишвар ҳам тасмим гирифт ки мизбонӣ кунад бозиҳои гурӯҳи керо, бозиҳои гурӯҳи ке, гурӯҳи охирини бозиҳои интихобӣ дар душанбе баргузор мешавад ки ин фоли некам ҳаст, яъне имконияти тими олимпии мо хеле ва хеле зиёдтар мешавад барои роҳ ёфтан ба қисмати ниҳои мусобиқа ва вазифадор ҳам ҳастанд бозигарони тими олимпии кишвар ки ба ҷоми Осиё рохат гиранд. умуман дар тарихи худ дастаи олимпии кишвар 2 карат дар марҳилаи ниҳои ҷоми Осиё бозӣ кардааст ва 2 карат ҳам муваффақ нашуданд. солҳои 2022 ва 2024. албатта соли 2022 ро набояд дигар ёдовар шавем ки ин то як андоза бисёр бад ҳам буд ки дастаи олимпии кишвар ҳамон вақт умуман
на танҳо сазовор бозӣ накарданд, умуман нисбат ба он ки бояд баромад мекарданд иштирок намекарданд, хубтару беҳтар ҳам буд. Хуб, ҳоло дӯстони азиз, сармураббиёни сармураббии тими миллии кишвар ҳамроҳ бо ёрдамчии худро мебинем ки ин бозиро назора карда истоданд ва албатта тими умеди кишвар инҳо ояндаи дастаи асосӣ ҳам ҳастанд ва ҳатто баъзе бозигарон узви тими миллӣ ҳам мебошанд. барои ҳамин аз ин бозигарон дар оянда боз сармураббии тими миллӣ барои бозиҳои оянда футболбозонро ба ҳайати тими миллӣ ҷалб мекунад. онҳо бояд футболро беҳтару беҳтар нишон доданд. ҳоло ҳамлаи бозигарони ҳиндустон буд, вале муваффақ нашуданд. меҳмонон дар ин ҳамла вақте партоб аз канор анҷом шуд, имконият буд барои бозигари рақами 21-уми ин даста Винис Винкатеш, вале зарбаро иҷро карда натавонист ҷониби дарвозаи Суҳробхоҷа Юсупов. соли гузаштаам дар бозиҳои қисмати ниҳоӣ ҷоми Осиё дастаи олимпии кишвар дар Қатар бозӣ кард. аз гурӯҳ баромада натавонист тими олимпии кишварамо ҳарифони дастаи олимпии кишвари мо Ироқ, Арабистони Саудӣ ва Тайланд буд. тими мо танҳо 3 имтиёз ба даст овард ва аз идомаи мусобиқа бенасиб шуд. дар бозии аввал онҳо аз Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 4-2 мағлуб шуданд ва дар бозии дуввум аз Ироқ бо ҳамин натиҷа шикаст хӯрданд ва дар бозии охир бошад ҳарчанд бар Тайланд дастболо шуданд, вале ин ҳеҷ аҳамияте надошт барои баромадани дастаи олимпии кишварамон ба марҳилаи чавори якниҳои ҷоми Осиё ки он ҷо дастаҳои пурқувват ҳам рӯи худро ҳамвор карда тавонистанд ва ҳатто рохат ба таваҷҷӯҳ мекунем ба рохат ба бозиҳои олимпиро ҳам ба даст оварданд дастаҳои Ӯзбекистон, Ҷопон, Ироқ, се тиме ки ҷоизадор шуданд. Ироқ ҷоми Осиёро ба даст овард, яъне чемпиони Осиё шуд, дар финал Индонезияро мағлуб карданд. Маъзарат, Ироқ дар бозӣ барои ҷои сеюм бар Индонезия ғалаба кард ва Ҷопон дар финал Ӯзбекистонро шикаст бо ҳисоби 1-0. ҳар се ин даста ба бозии олимпия рӯи худро ҳамвор карданд ки умуман барои Ӯзбекистон ин бори аввал. вале бозиҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ки соли оянда соли 2026 баргузор мешавад, ин имконият намедиҳад ки дастаҳои муваффақ ба бозиҳои олимпӣ рохат гиранд. маҳз соли 2028 вақте пеш аз бозиҳои олимпӣ ҷоми Осиё сурат мегирад, он ҷо баъд тимҳое ки муваффақ мешаванд рохатро ба бозиҳои олимпӣ ба даст хоҳанд дод. ма дар бозиҳои олимпӣ иҷозат аст ки дастаҳои то 23 сола иштирок кунанд. ҳоло зарбаи кунҷӣ барои бозигарони Ҳиндустон ва бетаваҷҷӯҳ мекунем баъд аз он ки капитани дастаи олимпии кишварамон Меҳрубон Каримов дар ҷаримагоҳ мубориза бурд. туб аз пои ӯ аз майдон берун гардид. Находим игрока. Хуб, зарбаи кунҷӣ бо иштироки бозигарони Ҳиндустон Лал Лиана партоби он буд, бозигузорӣ мекунанд футболбозони Ҳиндустон ва довар ишора мекунад офсайд ба қайд гирифта шудааст. футболбозони тими меҳмон дар ҳолати нобозӣ қарор доштанд. хуб, дар Талко аренаи Турсунзода ҳам баргузор кардани ҳамин гуна бозиҳои дӯстонаи байналмилалӣ бисёр мувофиқ аст. варзишгоҳи Талко арена инак чанд мавсими охир мешавад ки дар сатҳи хеле ва хеле хуб омода аст ва ҳатто омода аст ки бозиҳои тими миллиро мизбонӣ кунад, чунки ҳоло ҳатто чамани майдон дигар албатта ҷойҳои варзишгоҳ, утоқҳои либоси васкунӣ, роҳравҳо
уман утоқи табибон, утоқи комиссарони бозӣ, ҳама чиз ҳоло дар сатҳи баланд таъмир шуд. Вартишгоҳи Талко Арена воқеан ҳам бар аҳсан гуфт ба рӯбарати ин даста бубинад чамани майдони Талко Арена ман фикр мекунам дар мавсими имсола ҳоло дар миқёси кишвар яке аз беҳтаринҳо аст. Ҳарчанд гуфта мешавад ки вартишгоҳи ноҳияи Рӯдаки ҳам дар сатҳи хеле ва хеле баланд аст, аммо агар чамани майдониро бубинед дар сатҳи профессионалӣ, бо бисёре аз бозингарон суҳбат кардем, бо бисёре аз мураббиён баҳои хеле ва хеле баланд додем ва чамани майдони Талко Арена ки инсонӣ нест, дӯстони азиз, табиӣ аст. Бубинед мешавад ки дар ҳамин гуна фасл ҳамин гуна майдонро дар сатҳи баланд албатта нигоҳ дошт. Имсол робарони тими Регартадас хеле омодагӣ хуб диданд барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани чамани майдони Талко Арена. Боло хабарҳо ҳаст ки гӯё ин чаманро мекунанд ва ба ҷои он чамани гибридӣ андаке албатта омехта мекунанд. Вале баъзе аз мутахассисон ишора мекунанд ки бояд ҳамин чаман ки бисёр нигоҳбини хуб ҳам шудааст нигоҳ дошта шавад, чунки дар футболи мо ҳам муҳим аст чамани табиӣ дар бисёре аз майдонҳои футболи кишвар. Намедонам шояд аз лиҳози он ки хуб нигоҳубин намекунанд, чамани майдонашон табиӣ аст чандон хуб нест. Чанд рӯз пештар мо майдони Спартакро дидем, шаҳри Хуҷанд, майдони Истаравшанро дидем ки он қадар албатта хуб нест. Вале дар бозии ҳосилоти клуби марказии вартиш Артиш ҳам қарор доштем дар шаҳри Бухтар. Чамани даста ҳам ба ҳар сурат мисли Талко Арена нест, вале хуб аст. Бораи ҳамин мешавад дар фасли баҳору тобистону тирамо чамани табииро хуб нигоҳубин ҳам кардам. Ҳоло конфедератсияи футболи Осиё чанд рӯз пештар қарор баровард ки дигар бозиҳои сатҳи албатта Осиё дигар дар майдонҳои сунъӣ анҷом намешаванд. Дигар иҷоза намедиҳад конфедератсияи футболи Осиё. Ман Истиқлол майдонаш сунъӣ аст, барои ҳамин ин сол бозии гурӯҳи лигаи қаҳрамонҳо дар кадом майдон баргузор мекунад маълум нест. ҳоло вартишгоҳи марказии Ҳисор ва Талко Арена шояд интихоб аст барои бошгоҳи футболи Истиқлол ки дар кадом майдон бозиҳои худро баргузор кунад. ва ин албатта акнун дар конфедератсияи футболи Осиё аввалин маротиба тасмим гирифта шуд ки дар майдонҳои сунъӣ дигар иҷоза намедиҳад бозиҳои интихоби ҷоми Осиё, бозиҳои сатҳи бошгоҳӣ баргузор шавад. ҳоло ҳамлаи бозигарони Ҳиндустон ва инак 15 дақиқа ҳоло наздик мешавад аз оғози рақобати дастаҳои олимпии Тоҷикистон ва Ҳиндустон. то ҳол бозигарони мо ягон вазъияти хуби голзанӣ ба миён наоварданд дар назди дарвозаи Ҳиндустон. албатта ин бозӣ нахуст аст. чанд рӯз пештар ҳам тими олимпии кишвар ҷамъ шуд бо ҳайати хеле ва хеле пурра. бозигарон аз ҳар дастаҳо даъват шуданд. вале назар ба он бозие ки бо тими олимпии имороти муттаҳидаи араб ноябр баргузор шуд, чанд футболист ҳам дар ҳайати дастаи кишвар дида намешавад. дарвозабони Ҳиндустон инҷо ба пеш мебарояд ва ин вазъиятро рафъ мекунад. имконият барои ҳамлавари мо ки хуб анҷом дидад. хуб аз ҷумла Руслан Хайлоев ҳоло даъват нашудааст ба тими олимпии кишвар барои бозиҳои Ҳиндустона. шояд дар бозии интихобӣ даъват мешавад. ин футболбози собиқи Истиқлол ки ҳоло нақамои худ дар чемпионати Русия идома хоҳад дод. чанд бозигари дигар даъват мешуданд оҳиста оҳиста ба дастаи олимпии кишвар даъват нагардид. ҳоло дар курсии эҳтиётӣ сармураббии тими олимпии кишвар футболбозони хеле ботаҷриба ҳам ҳастанд. ҳамадоми Камолов аст, легионери тими ҳам миллӣ ва ҳам олимпии кишвар дар чемпионати Ирон дар бошгоҳи футболи Гӯҳар ҳунарнамоӣ мекунад. боз чанд бозигари дигар ботаҷриба дар курсии эҳтиётӣ ҳастанд. аз ҷумла Асадбек Сиёзода, Муҳаммад
Давлатов, Абдуфаттоҳ Худоибзода, Мусо Қаҳоров, бозингари Наврафс ки дар тими миллии олимпии кишвар дебют анҷом дод, Азизбек Далиев, Диловар Ҷамшедзода. Хуб, аз ҳама шояд хушҳолкунанда ин баргаштани Диловари Ҷамшедзода ба ҳайати тимҳои ҷавонони олимпии кишвар аст. Ин як муҳофизатгари собиқи дастаи наврасони кишвар буд ки дар ҳайати дастаи барчӣ бозӣ мекард, вале қариб як сол аз футбол дур буд бинобар сабаби ҷароҳати вазнинаш. Ин бозингар қомати хеле баланд дорад, ҷуссаи хеле хуб дорад ки дар хати дифоъ бозӣ мекунад ва албатта ӯро тахмин ҳам карда будем чанд сол муқаддам вақте дар ҷоми Осиё байни бозингарони навраси 17-сола дар Тайланд мусобиқа баргузор мешуд. ӯ дифоъгари асосии тими кишвар буд ва тахмин карда будем ки ӯ ояндаи тими миллии кишвар аст ки дар хати дифоъ метавонад барои солҳои оянда кӯмак кунад, вале баъдан ҷароҳат гирифт. Хуб, инак дубора баргаштааст. Ҳатман ӯро мебинем ки мураббӣ ба ӯ имкон медиҳад то дар ҳайати дастаи олимпии кишвар ҳунарнамоӣ кунад ё на. боз дарвозабонои эҳтиётӣ Сафармард Ғафоров ва Шаҳобиддин Маҳмудзода. идомаи ҳамлаи дастаи Ҳиндустон буд, як кӯшиши онҳо, вале бенатиҷа. Футболбозони мо имкон надоданд. бозингарони Ҳиндустон ҳам лаҳза ба лаҳза ҳоло гоҳ-гоҳ ба ҳамла мераванд. бубинед, идора кардани тӯб аз ҷониби онҳо ҳам бисёр хуб аст. дастаи олимпии Ҳиндустон дар таърихи мавҷудияти худ дар ҷоми Осиё байни бозингарони то 23 сола ҳеҷ гоҳ иштирок накардааст. соли 2024 дастаи олимпии Ҳиндустон дар бозиҳои интихобӣ натиҷаи хуб гирифта натавонист. бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2024 бо иштироки дастаи олимпии Ҳиндустон дар ҷумҳурии мардумии Чин баргузор шуда буд. онҷо дар як гурӯҳ се даста буданд: Имороти Муттаҳидаи Араб, Чин ва Ҳиндустон. Ҳиндустон дар ду бозӣ ба бохт рӯбаро шуд бо ҳисоби 2-1 аз Чин ва бо ҳисоби 3-0 аз Имороти Муттаҳидаи Араб ва аз ҳаққи иштирок дар бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё байни бозингарони то 23 сола маҳрум. ё масалан дар ҷоми Осиё дар соли 2022 вақте тими олимпии кишвари мо иштирок карда буд, дастаи Ҳиндустон дар як гурӯҳ бо дастаҳои Имороти Муттаҳидаи Араб, Қирғизистон ва Умон бозӣ кард. ҳарчанд 4 имтиёз гирифт дар гурӯҳи худ зинаи дуввумро ишғол кард, аммо роҳат ба ҷоми Осиёро пайдо карда натавонист. хеле наздик буд ҳамон замон тими олимпии Ҳиндустон барои рафтан ба ҷоми Осиё дар соли 2022 ва ҳамеша дар бозиҳои интихоби онҳо иштирок мекарданд. дар бозиҳои интихобӣ. ҳоло футболбози рақами 14 дастаи Ҳиндустон Аюш Дев Четри корти зард мегирад аз ҷониби довар. ин аввалин корти зард дар бозии имрӯз аст. ҳамлаи футболбозони мо Меҳрубон Каримов партоба канори майдон ки онҷо Фахриддин Аҳтамов қарор дошт ва ман болтар ишора кардам ки ҳоло дастаи хуҷанд ки Фахриддин Аҳтамов онҷо бозӣ мекунад муқобили Истиқлол дар майдони худ бозӣ карда истодааст ва номи Фахриддин Аҳтамов ҳам дар рӯйхати ҳайати дастаи хуҷанд муқобили Истиқлол номнавис шудааст. ҳайати асосӣ албатта ҳайати эҳтиётӣ бисёр аҷиб ҳам ҳаст. аз бошгоҳи футболи хуҷанд дар тими олимпии кишвар танҳо ӯро дидан мумкин аст. баъдан футболбозон аз чемпионати Тоҷикистон аз дастаҳои Регартадаст аз Регартадас 2 нафар даъват шуданд: дарвозабон Шаҳобиддин Маҳмудзода ва муҳофизатгар Фаридун Давлатов. идомаи ҳамлаи бозингарони тими олимпии Ҳиндустон вазъияти бисёр хавфнок ва хушбахтона меҳмонон ба тӯб расида натавонистанд. баъдан қисми зиёди бозингарон аз дастаи барчӣ ҳам ҳастанд. аз бошгоҳи футболи барчӣ ба ҳайати тими олимпии кишвар 5-6 бозингар даъват шуданд. сар кардааст дарвозабон ва боз аз бошгоҳи футболи Истиқлоли Душанбе 3 нафар ва ҳатто аз дастаҳои Лигаи якум ҳам ба тими олимпии кишвар даъват шуданд. сухан дар мавриди Муҳаммадалӣ Азизбоев меравад, намоянда аз бошгоҳи футболи Парвоз.
идомаи ҳамлаи тими олимпии кишварамон. ман ишора кардам ки ягон вазъияти хуби голзанӣ футболбозони мо дар дидори имрӯза муқобили тими Ҳиндустон ба миён наовард. вале фишор оварда истоданд футболбозони тими олимпии кишварамон. бозингарони тими олимпии кишвар дар маркази майдон футболбози рақами 20 хеле хуб ҳунарнамоӣ дорад. Ин Муродали Ахназаров, Ҷовидон Хушвақтов, Муродали Ахназаров ду нафар нимуҳофизатгарон ҳастанд. баъдан дар канолҳо боз футболбозони дигар ҳунарнамоӣ мекунанд. боз инчо Алиҷони Буризод аст дар маркази майдон. аз канолҳо Фаридун Давлатов. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони мо ва муҳофизатгари тими Ҳиндустон ҳам имкон намедиҳад барои идома додани ҳамлаи дастаи олимпии Тоҷикистон. ва чизе аз ҳама ҷолибаш дӯстони азиз он аст ки аз дастаҳои лигаи дуввум ҳам ба тими олимпии кишвар футболбоз даъват шудааст. аз ҷумла аз бошгоҳи футболи Тоҷ дарвозабон Суҳробхоҷа Юсупов ки ҳоло дар ҳайати асосии тими олимпии кишвар бозӣ дорад даъват шудааст. аз лигаи дуввум аз минтақаи суғд, онҷо дар минтақаи суғд ҳам 12 даста иштирок мекунад. дар лигаи дуввум дастаҳои хуб ҳам ҳастанд ва маълум мешавад ки сатҳи чемпионат дар лигаи дуввум дар минтақаи суғд ҳам бисёр дар сатҳи баланд аст ки онҷо Суҳробхоҷа Юсупов рафтааст ки қаблан дар дастаи наврасону ҷавонони кишвар бозӣ мекард. ҳатто як муддат дар клуби маркази вардиш артиш бозӣ карда буд. вале чаро дастаҳои лигаи олӣ ӯро ба тимҳои худ ҷалб накарданд, ин то як андоза муаммо ҳам ҳаст. Суҳробхоҷа Юсупов аслан зодаи хуҷанд аст. аз ҳамин хотир фикр мекунам ӯ шояд дастаи ҳамон минтақаро интихоб кардааст, вале дар ҳамон минтақа дар лигаи олӣ бубинед дастаи Исхат аст, дастаи Хуҷанд аст, Истаравшан аст. ҳатто дар лигаи якум ҳам дастаҳои хеле зиёд аст. буту футболбозони дастаи олимпии кишварамон Фахриддин Ахдамов аст ва марказ Алиҷон Буризод. ин қаблан Алиҷони Айнӣ ном дошт, бисёр олӣ буд Алиҷони Айнӣ, вале ном ва насаби худро иваз кард Алиҷони Буризод. Меҳрубони Абдурауф боло дар дархости ҳайати тими миллӣ ҳамин гуна навишта шудааст, вале дар бозиҳои лигаи олӣ вақте ӯ дар ҳайати дастаи барқчӣ ҳунарнамоӣ мекард Меҳрубон Ғаффорзода навишта шудааст. шояд дурусттараш Меҳрубон Ғаффорзода бошад. Меҳрубон Каримов. ҳамлаи тими олимпии кишварамон оғоз мешавад аз маркази майдон. Алиҷон Буризод пас қабул шуд аз ҷониби ӯ ва имконияти хуби идома додани ҳамла буд. Ахназаров, Алиҷони Буризод, вале тӯбро аз даст медиҳад Алиҷон. фишор мебаранд бозингарони мо. Фаридун Давлатов мубориза мебарад, баъдан Мухин. имконияти гирифтани тӯб аз пои бозингарони Ҳиндустон ҳаст, вале ҳоло имкон пайдо накарда истоданд футболбозони мо. Аҳтамов муваффақ намешавад. як фиреби назар аз ҷониби бозингари канорӣ дастаи Ҳиндустон бисёр олӣ буд. футболбози рақами 21 Виниш Венкатеш, муҳофизатгари канорӣ дастаи олимпии Ҳиндустон. бозингарони соҳиби истеъдод дар тими олимпии кишвар ҳам ҳаст. ҳатто ҳастанд боз футболбозоне ки даъват нашуданд, чунки ин интихоби мураббӣ аст. яъне рӯйхат маҳдуд аст, ӯ наметавонад 30-40 нафар бозингарро даъват кунад ва вақте истеъдодҳо ҳастанд бояд
тими олимпии кишварамон ҳамеша ҳадафҳои худро хубтару беҳтар анҷом диҳад, яъне ба ҷоми Осиё роҳ пайдо кунад. Мо гуфтем 2 маротиба роҳ ёфта будем ба бозиҳои марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё мени бозигарони то 23 сола соли 2022 ва 2024. аммо соли 2020 дастаи олимпии мо роҳ пайдо карда натавониста буд. онҷо дар бозиҳои интихобӣ дастаи олимпии кишвари мо дар муқобили Узбекистону маҳз худи Ҳиндустон буд. Ҳиндустон муваффақ нашуд, ҳарчанд дар гурӯҳ 4 имтиёз гирифт. дастаи мо бозии аввалро дар муқобили Ҳиндустон бо ҳисоби 2-0 ҷамъбаст карда буданд футболбозони мо, вале дар бозии дуввум муқобили тими Узбекистон натиҷаи мусови ба қайд гирифта шуд ва аз гурӯҳ набаромад дастаи мо. онҷо ҳайти дастаи олимпии кишварамонро мураббӣ ӯзбекистонӣ Усмон Тошев роҳбарӣ мекард ва футболбозони хуби кишварамон ҳамонҷо бозӣ мекарданд. ҳатто Союб Ҷӯрабоев, Манучер Сафаров, Муҳаммадҷон Раҳимов, Шараф Солеҳов, Шеридин Бубоев, Эҳсони Паншанбе, Далер Ёдгоров ва боз чанд нафари дигар. ва бо ҳамон ҳайат дастаи олимпии мо роҳ наёфта буд ва ҷоми Осиё 24 имтиёз гирифт. дар ягон бозӣ ба бох рӯбаро нашуд, вале роҳ пайдо накард. ба қатори ҳамон дастаҳои беҳтарини зинаи дуввум шомил нашуд. идомаи ҳамлаи Ҳиндустон Суруххоҷа Юсуфов тӯбро дошта мегирад. танҳо 1 гол нарасида буд дар қатори 11 дастаи ки дар зинаи дуввум қарор доштанд. тими мо зинаи панҷумро ишғол кард, 1 зина поёнтар аз Арабистони Саудӣ ва роҳ пайдо карда натавонист. идомаи ҳамлаи бозингарони тими Ҳиндустон. тӯб аз майдон берун мешавад. футболбози дастаи Ҳиндустон муваффақ нашуд барои нигоҳ доштани тӯб дар майдон. ба ҳар сурат бозингарони тими Ҳиндустон ҳам маълум мешавад ки хеле хуб ҳунарнамоӣ карда истоданд. аут ба нафи бозингарони тими Ҳиндустон. Дипенду Бишваш тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. тӯб дар ихтиёри футболбозони мо. пас анҷом шуд, онҷо қоидаи бозӣ вайрон гардид. дар муқобили футболбози хатти дифои мо Фахриддин Аҳтамов, довар Насрулло Кабиров зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. партоба ҷаримагоҳи дастаи Ҳиндустон, имконияти бисёр хуб ва инҷо кадом бозингари мо мубориза бурд? Фаридун Давлатов, футболбози тими Регарта Дас. хеле муборизаи хуб бурд ва ба тӯб аввалин шуда расид, аммо ҳамлаи дарвозабон бо ӯ бархӯрд дошт. бетаваҷҷӯҳ мекунем ва аз миёнаш андаке Фаридун Давлатов осеб гирифтааст. фикр мекунам қадар ҷиддӣ нест ва метавонад бозиро идома диҳад. бубинед ҳамин гуна дарвозабони дастаи олимпии Ҳиндустон ки имконият пайдо накард барои доштани тӯб, бархӯрд дошт бо футболбози дастаи олимпии кишварамон. ба Фаридун Давлатов ҳам кӯмаки
табибон расонида мешавад ва ҳамчунин ба дарвозабони дастаи Ҳиндустон. футболбозони эҳтиёти тими олимпии кишвар Азизбек Далиев, Сафарманд Ғафоров. Дастаи олимпии Ҳиндустон қабл аз омадан ба Тоҷикистон дар базаи асосии федератсия ё ассосиатсияи футболи Ҳиндустон ки дар Калкутта аст аз 1 июн машқҳои худро шурӯъ карда буд. خیلی زیاد قریب 2 هفته اونها جمعیت‌های تعلیمی و تمرینی داشتن. روز دوشنبه اونها عازمی وارد دوشنبه شدند. عبارت از 23 بازیگر از دسته المپی هندوستان و اکنون بعد از این رقابت اونها باز با قرقیزستان رقابت میکنند. سالی گذشته هم دسته المپی هندوستان 2 بازی دوستانه با تیم مالایزیا انجام داده بود. این هم بهره آماده شدن با بازی انتخابی جام آسیا وسط بسیار خطرناک و گل. بازیگران هندوستان در دقیقه 33 رقابت توپ را به درون دروازه ما روان میکنند. این هم فوتبالباز رقم 7 است سهیل احمد بهات حمله‌ور این دستان و ببینید که چگونه حمله هندوستانی ها از کنار راست میدان آغاز شد و با گل انجام یافت. محافظتگران ما هم مقابلیت نشان دادن نتوانستند. اینجا هندوستانی هایی که در تاجیکستان اقامت میکنند حالا با دستگیری تیم المپی کشورشان آمدند. توجه میکنیم با این حالت پس از کنار راست انجام شد. 2 محافظتگری تیم المپی کشور ما مهربان ها امکانیت پیدا نکردند که مقابلیت نشان دهند. تو از میانی هر آنها با فوتبالباز رقم 7 اومد. سراول از کنار راست حمله شروع شد. موقع فخرالدین اهتموف و بعداً پس به مرکز انجام داده شد که این بازیگر فوتبالباز رقم 7 حمله‌ور تیم هندوستان احمد بهات توپ را بعد در این دروازه روان کرد و حساب را باز نمود. جاویدان خوشوقتов الکساندر мухин меҳрубон каримов партоби баландиё ҳоло муқобили ҳамлавари дастаи мо оидаи бозӣ вайрон шудааст. довар зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. ин нафар шаҳбоз ҳабибов буд ва дар назди тӯб алиҷон гуризод қарор дорад. و گفتم هندوستان سال گذشته 2 بازی دوستانه انجام داده بود با مالایزیا که در بازی اول آنها مغلوب شدند و در بازی دوم با نتیجه مساوی 1-1 رسیدند. خب بیا توجه میکنیم پرتابی علیجان گریزاد با جریمه‌گاه فرصت برای فوتبالبازان ما بود. حتی 2 دفاعگری تیم ما مبارزه بردند در جریمه‌گاه ولی موفق نشدند. احتماف مهربانی عبدالرؤوف بود. حالا ادامه حمله تیم المپی ما الکساندر موخین و داور اشاره میکند که فوتبالباز کناری دسته المپی کشورمان در آفساید قرار داشته است. партоби диагонал ба канори рости майдон. хушвақтов ҳоло имконият идомадони ҳамла барои футболбози дастаи олимпии мо ансор ҳабибов буд ва ӯро ҳам аз пой меафтонанд бозигарони ҳиндустон. зарбаи ҷаримавии навбатӣ
Ансор Ҳабибов сурати хеле баланд гирифт. Бозингари дигари канори дастаи мо. Аз канори чап Ансор Ҳабибов, аз канори рост Фаридун Давлатов. Ҳоло дар тими Олимпии кишвар ҳамчун ним муҳофизатгарони канори ҳунарнамоӣ доранд. Зарбаи ҷаримавии навбатӣ амихтааш вазъияти стандартӣ барои тими Олимпии кишварамон. Ҷовидон Хушвақтов. партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Ҳиндустон. Имконият ва чӣ гуна фурсат аз даст меравад барои Меҳрубон. Каримов хеле олӣ ҳунарнамоӣ кард. муҳофизатгари дастаи мо тӯбро бо сар метавонист ба даруни дарвоза равон кунад. партоб бубинед чӣ гуна мувофиқ ба ҷаримагоҳ иҷро шуд, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун гардид. дарвозабони Ҳиндустон ҳам аллакай аз дарвоза берун омода будааст, аммо муваффақ нашуд барои нигоҳ доштани уман дошта гирифтани тӯб. назар ба тими Олимпии кишварамон, бозингарони Ҳиндустон ҳам хеле барвақт машқҳои худро оғоз карда буданд. тими Олимпии кишвар рӯзи 14 ё 15 буд ки шурӯъ карданд ба омодагиҳои худ барои иштирок дар ду бозии дӯстона муқобили Ҳиндустону Қирғизистон. бозигарони Ҳиндустон кӯшиши навбатӣ карданд барои идома додани ҳамла, вале муваффақ нашуданд. Давлатов тӯб аз бозингари Ҳиндустон аз майдон берун шуд. бубинед аз рӯи суръат чӣ гуна Фаридун Давлатов ки аз бозингари тими Ҳиндустон қафо буд пеш гузашт. мухин партоби хеле баландиу рост ба пои Шаҳбоз Ҳабибов рафт. идомаи ҳамлаи бозингарони мо. футболбозони Ҳиндустон боз ҳам имкон намедиҳанд. имконияти идома додани ҳамла барои футболбозони мо. Ансор Ҳабибов аз канори чапи майдон. гузариши бисёр хуби Ҳабибов. имконият барои футболбозони мо. партобам хуб ва мувофиқ буд ба Шаҳбоз Ҳабибов. аммо дарвозабони тими Ҳиндустон дар ин лаҳза хуб бозӣ кард. Насор Кабиров ишора мекунад ки муҳофизатгари канори рости дастаи мо ба қоида вайронкунӣ роҳ додааст. сармураббии дастаи Олимпии Ҳиндустон баъд аз омоданаш ба душанбе дар як мусоҳибаи кӯтоҳи худ ба сомонаи Федератсияи футболи Ҳиндустон ишора кардааст ки боду ҳаво дар ин ҷо барои онҳо бисёр мувофиқ будааст ва ӯ гуфтааст ки агар мухлисоне ки уман онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд агар моро дастгирӣ кунанд дар варзишгоҳ бисёр хушҳол хоҳем буд. ӯ ҳатто ишора ба он ки дар охирин бозии дастаи мунтахаби Ҳиндустон муқобили Тоҷикистон дар Тоҷикистон гуфтааст аз он ки тарафдорони Ҳиндустон дар варзишгоҳ хеле зиёд буданд хушҳол будааст. гуфтааст мутахассиси 53-солаи дастаи Олимпии Ҳиндустон.
سرمربی دسته المپی هندوستان حتی قید کرده است که دسته المپی تاجیکستان رو خوب میدونیم که یک تیم بسیار پرقوت است. سال گذشته آنها در بازی انتخابی جام آسیا خوب بازی کرده بودند و قسمت نهایی را خط گرفتند و ما را یک بازی دشوار انتظار است و کوشش میکنیم که هدف و وظیفه‌های خود در مقابل تاجیکستان اجرا کنیم. و او حتی اشاره به آن کرده است که در تیم المپی تاجیکستان زود مربیان عوض میشوند و این شاید تا یک اندازه و عوض هم شده است مربی باز هدف ما رو جدی‌تر میکنه. حالا با تو بازیگران تیم ما فشار خیلی زیاد. سرمربی دسته هندوستان ماس ماهی مای همچون سرمربی دسته المپی این کشور تعیین شده است و بعد از تعیین شدن است یک گروه 29 نفر بازیگر را دعوت کرد و برشانه باشد 3 نفر را آورد برای بازی دوستانه امروز با تاجیکستان و روز 21 با کرگیزستان. ادامه حمله بازیگران ما فرصت هست. فخری نحتمف بیا توجه میکنیم پرتاب او امکانیت بود برای فریدون دولتов او میتوانست ضربه زند ولی صد گذاشتن فوتبالبازان هندوستان امکان ندادند با ضربه فریدون دولتов و ضربه کنجی. توجه میکنیم با ضربه کنجی برای فوتبالبازان تیم المپی کشورمون. پرتاب جاویدان خوشوقتов خیلی بلند یگان نفر بازیگر با این پرتاب جاویدان خوشوقتов رسیده نتوانست. یک دقیقه دیگر تا انجام وقت اساسی نیمه اولی بازی بین دسته‌های المپی تاجیکستان و هندوستان حساب 0-1 با فایده تیم هندوستان است. خب 3 دقیقه علاوه می شود با پایان نیمه اولی بازی بین دسته های المپی تاجیکستان و هندوستان. فشار بازیگران باز هم زیاد می شود. الکساندر موخین مهربان کریمov و این پاسی که از جانب کاپیتان دسته بود بکانور خطا رفت. بازیگر ما هم تلاش نکرد برای قبول توپ. موخین
باز هم قاعده بازی ویران شد. ضربه جریمه‌ای و باز هم مقابل فریدون دولتов. قاعده بازی ویران کرده می شود. فریدون دولتов بازیگری دسته ریگار تداس است. تربیت گرفته مکتب فوتبال دینامای کیف می باشد. این بازیگر 21 ساله. پرتابی علیجان بوریزاد با جریمه گل فرصت برای بازیگران ما و چگونه مراتب دوم مهربان کریموف پاس داد با بازیگرانی که در نزد دروازه قرار داشتند، اما اون به نتیجه به پایان رسید. بهترین شانس بود برای برابر کردن حساب بازی. در همین لحظه علیجان بوریزاد موفق نمی شود. ادامه حمله فوتبالبازان هندوستان چند ثانیه دیگر تا پایان وقتی لوا شده باقی مانده است. مهمانان حالا حمله خود را انجام میدهند. احمد خط پرتابی او و فکر میکنم سرمربی تیم المپی کشورمان لیوان خومیریکی مربی گورجی در قسم دوم بازیگران احتیاطی را حتما به میدان میبرد. خوب وقت نشان میدهد. صدای اشتراکی داور نسل کبیروف از پایان نیمه اولی بازی درک میدهد. حساب 0-1 با فایده دسته مهمان هندوستان است. سهیل احمد بهت حساب رو باز کرده بود و حالا با همین نتیجه دسته به تنفس میروند. بعد از چند لحظه قسم دومی بازی شروع میشود. ما رو ترک نکنید و حتما به نیمه دومی رقابت بین دسته های المپی تاجیکستان و هندوستان که بازی دوستانه هست برمیگردیم. با ما باشید.
دوستان عزیز ارجمند با نیمه دومی بازی بین دسته‌های المپی تاجیکستان و هندوستان برمیگردیم. حساب بعد از نیمه اول 0-1 با فایده دسته مهمان است تیم توپ 23 ساله هندوستان و خاطرسان میشویم که گل دسته هندوستان را در نیمه اولی رقابت حمله‌گری این دسته به هدف رسانید. سهیل احمد بهت و با همین دسته ها به تنفس رفتند. خب در آغاز نیمه دومی دیدار سرمربی تیم المپی کشورمون مربی 51 ساله گرجی لеван خمیریکی یک تغییرات با عمل آورد. حالا با جای نیم محافظتگر علیجان بوریزاد که تحت رقم 10 بازی میکرد با میدان حمله‌ور فوتبالیست رقم 19 عبدالفتاح خدایدادزاده وارد شد و میبینیم که خدایدادزاده در برابر شهباز حبیبов در خط حمله بازی میکند یا کمی پایینتر همچون نیم محافظتگر. زیرا اصلا عبدالفتاح خدایدادزاده اصلا خودی او حمله‌ور است که حالا در حیث دسته پنچری نوحه بلخی هنرنمایی میکند در رقابت‌های لیگ عالی فوتبالی کشور. در کرسی احتیاطی دسته المپی کشورمون میبایست باز فوتبالیست دیگر هم شامل شود که اصلا در روی خط سرمربی بود مسعود غفورов از تیم استقلال، ولی استقلال که بازی بسیار مهم دارد در مقابل دسته خوجند، با این خاطر فکر میکنم مسعود غفورov تنها در بازی دوم مقابل قرقیزستان با هیئت تیم المپی کشور جلب کرده می شود. خب در حیث دسته هندوستان تأخیرات نیست. بیننده عزیز بیاید حالا توجه میکنیم به هیئت دسته ها. شروع میکنیم از دسته مهمان تیم هندوستان که با لباسهای کبود بازی دارند. در زبان دوبی پریانش، در خط محافظه ابخیشک سینگ تکچام، دیپندو بیشواش، بیکاش یونام، کاپیتانی دسته پرامویر. در مرکز باشد لال رینلیانا خنامته. حمله فوتبالیست دسته هندوستان پرتاب از آوت با جریمه‌گاه و تو بالاتر از دروازه ما از میدان بیرون میگردد. خب آیوش دیوچتری، مکارتون لوئیس نیکسوف، وینیس وانکتش، محمد سنا و در خط حمله سهیل احمد بهت. مؤلف گل دسته هندوستان است موشاد موسی، سرمربی دسته هندوستان است. هیئت دسته توپ 23 ساله تاجیکستان در بازی امروزه چنین است: سهراب خوجا یوسفوف دروازه‌بان، در خط محافظه مهربان غفارزاده و مهربان کریمов هم هر دو محافظتگرانی مرکزی هستند. در کنارها از راست الکساندر موخین، از چپ باشد فخرالدین احتمов، در مرکز میدان مرادعلی اخنظرов، جاویدان خوشوقتов، از کنارها انصار حبیبov و فریدون دولتov. در خط حمله باشد عبدالفتاح خدایدادزاده و شهباز حبیبov. سرمربی تیم المپی کشور لеван خمیریکی است، مربی گرچی. حالا ضربه جریمه‌ای به نفع بازیگران تیم المپی ما. پرتاب جاویدان خوشوقتov باز هم موفق به فوتبالبازان ما، ولی فوتبالبازان هندوستان اولین شده این حالت را رفع کردند و حتی با حمله جوابی هم میروند. از کنار چپ میدان به توجه میکنیم تنها 3 نفر فوتبالیست دسته هندوستان، نفر چهارم و پنجم هم نزدیک میشوند به جریمه‌گاه ما. امکانیت هست که بازیگران ما مبارزه برند و زود به حمله جوابی روند. هیچ باکی نیست. حساب 1-0. غیر از این بازی دوستانه است. برای مربی مهم است که فوتبالبازان در کدام حالت قرار دارند، زیرا تو آغاز بازی‌های انتخابی جام آسیا بین بازیگران تا 23 سال دو ماه دیگر باقی مانده است. ما بالاتر اشاره کردیم که ماه سپتامبر 3 تا 9 سپتامبر بازی‌های انتخابی جام آسیا بین بازیگران تا 23 ساله در دوشنبه برگزار می‌شود. حریفان ما هم حریفانی ضعیف نیستند، البته سوریه، فیلیپین و نپال می‌باشند. حالا کارت زرد نشان داده می‌شود به نظرم با فوتبالیست دسته هندوستان. اینجا کاپیتانی دسته هندوستان مقابل شهباز حبیبov ببینید چگونه عمل کرد انجام داد و داور مجبور شد که ضربه جریمه‌ای تعیین کند و با کاپیتان دسته هندوستان بیکاش یومنام کارت زرد نشان داد. این دومین فوتبالیست دسته هندوستان است که در بازی امروز کارت زرد میگیرد. خب حالا ضربه جریمه‌ای رو
Муродали Ахназаров иҷро мекунад ва бозигарони мо бошанд омодагӣ мегиранд. довари бозии имрӯза Насрулло Кабиров аст, рефери ФИФА аст шаҳри Норак ва ӯ ишора мекунад ки баъд аз садои хуштаки довар бояд зарба ба бозӣ дароварда шавад. Меҳрубон Каримов, Муродали Ахназаров аз майдон берун шуд. шумораи зиёди тамошобинон дар варзишгоҳи Талко Арена ҳастанд. Дар тарафи муқобилро танҳо мо мебинем, боз ин тараф пур аз мухлисон аст. яъне хеле мухлисони зиёд ҳам ба тамошои ин бозии дӯстонаи байналмилалӣ омаданд миёни дастаҳои олимпӣ Тоҷикистон ва Ҳиндустон. ҳамлаи навбати бозигарони мо бенатиҷа анҷом шуд. кӯшиш кард ҳамлавари дастаи мо Шаҳбоз Ҳабибов, футболбози клуби марказии вардиш Артиш. мо дастаҳои дигарро гуфтем. аз клуби марказии вардиш Артиш ҳам ба ҳайати дастаи олимпии кишвар ду футболбоз даъват шудааст. солҳои охир клуби марказии вардиш Артиш дар мавриди тайёр кардани бозигарони ҷавони кишвар хеле саҳми боризе дошта истодааст. гузашта аз ин имсол ба назарам дар чемпионати ҳайатҳои ҷавонон дастаи клуби марказии вардиш Артиш дар зинаи аввал аст ва мураббиён дар самти тайёр кардани футболбозон хеле хуб ба назарам кор карда истоданд дар ин даста. Меҳрубон Ғаффорзода парту ба марказ хато буд. туп рост ба дасти бозигарони ба пӯи бозигарони Ҳиндустон рафт. идомаи ҳамлаи меҳмонон аз канори рости майдон ва парту ба ҷаримагоҳи тими мо Александр Мухин тупро берун кард ва бо ин амалкард Абдулфаттоҳ Худоидузада ҳам хост ки туп берунтар шавад аз ҷаримагоҳ. Меҳрубон Каримов, Александр Мухин ва туп балакай аз майдон берун шудааст. футболбози рақами 26 дастаи мо тупро дарёфт карда натавонист. мо болотар ишора кардем ки ғайр аз ин боз рӯзи 24 июн дастаи олимпии кишвари мо муқобили Қирғизистон ҳам бозӣ мекунад. ин бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор мешавад. Ҳиндустон бошад рӯзи 21 июн бо Қирғизистон бозӣ менамояд. лоботу футболбозони мо имконияти идомадони ҳамла ҳаст. Меҳрубон Каримов, Александр Мухин, туп аз пӯи ин бозигар боз аз майдон берун мешавад. чандон фаул нест Александр Мухин ва мебинем ки ҳам дар қисми аввал ҳам дар қисми дуввум ин футболбоз он қадар фаулнокии худро нишон намедиҳад. бозӣ аз ҷониби бозингари мо муҳофизатгари марказии дастаи мо вайрон карда шуд. муқобили Аҳмад Бхат муаллифи голи дастаи Ҳиндустон. меҳрубон Ғаффорзода ба хато роҳ дод дар муқобили ҳамлавари дастаи Ҳиндустон. зарбаи ҷаримавӣ иҷро мешавад. аз маркази майдон туп рост ба ҷаримагоҳи тими мо
партоб карда мешавад. Ансор Ҳабибов талош кард ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад, аммо муваффақ нашуд. аут босам ба фоидаи бозингарони тими Ҳиндустон. توجه میکنیم با پرتوبی که اجرا میشود با جریمگو. امکاناتی دومدانی حمله هست و قاعده بازی مقابل نیم محافظتگری ما فریدون دولتов باز هم ویران کرده میشود. خیلی تلاش کرد فریدون دولتов، سرعتی بلند داشت و میتوانست خوبتر حمله رو انجام دهد. این کارت زرد دوم باشد با چتری. بله، کارت زرد دوم و کارت سرخ میگیرد فوتباز رقم 14 دسته هندوستان. اعتراض میکنم فوتبازان تیم هندوستان. آیوش دیو چتری کارت زرد دوم میگیرد. در قسم اول هم او کارت زرد گرفته بود. والا کارت زرد دوم میگیرد، از میدان بیرون میشود. فریدون دولتов که سرعت خیلی بلند داشت، به توجه میکنیم به همین سرعت افزای او و بعدا ببینید چگونه بازیگر هندوستان در مقابل فریدون دولتов بازی کرد. توپ رو گرفته نتوانست و او رو از پای افتونید. یعنی اینجا 100% کارت زردی نشان داده داور درست است با فوتبالبازی هندوستان و این امکان میدهد با فوتبالبازان تیم المپیک کشور که در بازی روزا بیشتر تلاش کنند، افضلیت بیشتر به دست آورند. دقیقه 57 رقابت. این امکاناتی خوب میدهد و فوتبالبازان تیم المپیک کشورم یک بازیگر دسته هندوستان گفتیم از میدان خارج کرده شد. فشار بازیگرانی ما باز هم بیشتر میگردد. سرمربی تیم المپیک کشورمون پس از یک تغییرات دیگر حالا تغییرات به عمل نآورد، ولی منتظر میشیم جریان قسمی دومی رقابت رو. الکساندر موخین، مهربان کریموف، جاویدان خوشوقتов در مرکز میدان. امکانات ادامه حمله برای بازیگران ما هست. جو بازیگر رقم 21 موسی قهاروف با میدان آمده است در حیط دسته المپیک کشور. موسی قهاروف و نظرم فقط احتماف روی بس کرد. این بازیگر فرصت برای تیم ما و حساب 1-1 میشود. در دقیقه 59 انصار حبیبوف با سر توپ را به درون دروازه روان کرد و پسی موسی قهاروف را ببینید چگونه عالی و نزد دروازه روان میگردد و انصار حبیبوف که در لحظه درکاری قرار گرفت توپ را به درون دروازه روان کرد. مخلصان فوتبال کشور که در ورزشگاه قرار دارند خیلی و خیلی خوشحال هستند. انصار حبیبوف بازیگری دسته آرسنال روسیه. موسی قهاروف خیلی عالی بازی میکند، پرتاب بسیار موفقی او، افساید نیست و انصار حبیبوف
бо сар тӯбро ба даруни дарвоза равон мекунад. Паси Муродулло Ахназаров буд, баъдан Қаҳоров ва ҳисоб 1-1. мартаби хеле баланд. 15 дақиқа аз оғози қисми дуввуми рақобат сипарӣ шуда истодааст. خب موسی قهارов دوستان عزیز با جای البته محافظتگری کناری به میدان آمد و پس از به میدان آمدنش پاسی گل‌آور انجام داد. کورتیزر با بازیگر رقمی 21 دسته هندوستان وینیس ونکاتش نشان داده می شود برای وایران کردن قاعده بازی. پرتغال متوجه می شویم لحظه را اما کردی درست انجام داد این فیلدوس. خب تا زمانی که یک فوتبالباز دسته هندوستان کارت سرخ نگرفت بازی فوتبالبازان ما بهتر هم نشد. یعنی اصلا این خوب نیست در یک بازی دوستانه به خاطر اون که مثلا باید فوتبالبازان ما احساس کنند که در میدان 10 نفر و 11 نفر بازیگر است. چون که این مرحله آمادگی است دوستان عزیز. مثلا این یک مسابقه نیست که ما از آن خوشحال شویم و بگیم که یک بازیگر حریف کارت سرخ گرفت و ما حتما باید پیروز شویم. وظیفه هدف در میدان چیزی دیگر است. حالا در حالت دسته هندوستان دو بازیگر آماده است برای با میدان وارد شدن. دوبار اجازه میدهد برای عوض شوی فوتبالبازان. یا نه کاردردان هم برای ما پیشکش نمیکند. شاید اونجا بازیگران عوض شده ایستادند. اکنون پیشکش می شود با جای بازیگر رقم 10 با میدان فوتبالباز رقم 18 میاد با جای محمد سنم با میدان محمد ایمان وارد شد و با جای فوتبالباز رقم 7 مهدف گل سهیل احمد بحت با میدان بازیگر رقم 17 لال رم لوانگا فنای وارد گردید و در حالت دسته ما هم بازیگر عوض شد به نظرم یا نه. اینجا انده که نفهمی به میان آمد. خب بازی دوم میکنند. با جای بازیگر رقم 21 فوتبالباز رقم 8 هم وارد شده است. 3 تغییر با جای وینیس ونکاتش با میدان فوتبالباز رقم 8 کوروی سینگ تینگوجان وارد گردید. سرمربی دسته المپیک هندوستان یک گل 3 تغییرات پای هم انجام. و با جای بازیگر رقم 15 مکارتون لوئیس نیکسون هم فوتبالباز احتیاطی وارد شد. اینجا 4 تأخیرات به نظرم با میان آمد.
хафкуби мухлисони футболи кишварамон дар варзишгоҳ ҳастанд. ҳамлаи навбатӣ анҷом медиҳанд. Пас ба канор Ансор Ҳабибов муаллифи голи дастаи мо, вале дар муқобили муҳофизатгари тими Ҳиндустон хуб ҳунарнамоӣ кард. Дар марказ Ҷовидон Хушвақтов бисёр олӣ барои гирифтани тӯб талош мекунад. Ансор Ҳабибов, Мусо Қаҳоров, Муродали Ағназаров, Меҳрубон Каримов, Меҳрубон Ғафорзода, идомаи ҳамлаи бозингарони тими мо. Ансор Ҳабибов дар канор, хеле ҳунарнамои хуб ва зарба ба кунҷи дарвозаи тими Ҳиндустон, вале хато. идомаи ҳамлаи бозингарони Ҳиндустон бо шумораи кам ҳам бозӣ кунанд футболбозони Ҳиндустон. ҳоло бибинед ки мехоҳанд гоҳ-гоҳ ба ҳамла ҳам раванд. Ағназаров, Меҳрубон Каримов, бартоби хеле ҳам баланд инҷо ба Ансор Ҳабибов. идомаи ҳамлаи бозингарони мо ва фурсати бисёр хуб буд. як нафар онҷо аз дастаи мо қарор дошт. нафар Шаҳбоз Ҳабибов буд ба назар. ҳоло Ансор Ҳабибов осеб гирифтааст. бояд бозингарони мо тӯбро аз майдон зада берун кунад. инҷо боз як бозингари Ҳиндустон ҳам ҷароҳат бардошт. инҷо футболбози мо бозингар рақами 7 ӯ иваз нашудааст. бозингар рақами 15 иваз шудааст дар Ҳиндустон. ба ҷои баъдан футболбози рақами 22 ба майдон омада. ин ҳамон фурсате ки буд барои бозингарони мо. Гела Шакиладзе дар варзишгоҳ ҳаст. албатта даъвати мураббии 51 сола Ливан Хомери ки ҳам фикр мекунам бо ташаббуси Гела Шакиладзе шудааст. сармураббии тими миллии кишварам. ин голи задаи Ансор Ҳабибов дӯстони азиз ки бо як бозигузори хуби футболбозони мо сурат гирифт. аз ҷумла Мусо Қаҳоров хеле хуб дид ин бозингарро ки дар ҳолати хуб қарор дод ва зуд тӯбро ба ҳамон минтақа ирсол кард. Фарух Шориев дар экранҳои мо шумо. ман фикр мекунам мураббии дастаи Легардадаст бо аҳли оилааш ҳоло дар ин бозӣ ҳузур дорад. собиқ бозингари дастаи Легартадаст ки ҳоло ба ҳайси мураббӣ шуда дар ин тим фаъолият мекунад. хуб ба ҷои бозингар рақами 7 дар ҳайати дастаи Ҳиндустон инак ба майдон футболбози рақами 11 Парзиб Сандар Гогой ворид мешавад. ба ҷои бозингари рақами 12 Лал Ринлиана ба майдон футболбози рақами 22 ворид мешавад. Чингангбан Шивалдо дар ҳайати дастаи мо бошад. ҳоло тағйирот нест. Меҳрубон Ғафорзодам
Hindiston qariyb 70-80% hay'atashro ivaz kardi. Nurali Aghnazarov, Ermon G'afurzoda, Aghnazarov дар маркази майдон ҳоло шумораи футболзони мо ки бояд ҳамлаҳоро оғоз кунанд хеле ва хеле кам ҳастанд. Паси Меҳрубон Каримов хато. Бозингарони Ҳиндистон ба ҳамла мераванд, вале қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Акнун 3 нафар бозингар иваз мешавад дар ҳайати дастаи олимпии кишварамон. дӯстони азиз, ба ҷои бозингари рақами 3 Шаҳбоз Ҳабибов ва майдон футболбози рақами 7 Муҳаммадалӣ Азизбоев ворид мешавад. خب با جای بازیگر رقم 17 انصار حبیبوف مؤلف گل با میدان فوتبالبازی رقم 15 وارد میشود محمد اقبال دولتов و با جای بازیگر رقم 26 الکساندر موخین با میدان اسدبек زیوزاده وارد گردید تحت رقم 6. 3 تأخیرات در ҳайати дастаи олимпии кишвар. حالا بعد از اون که انصار حبیبوف عوض شد، فریدون دولتов با کنار چپ میدان گذشت. در خط حمله اکنون عبدالفتاح خدویدودزاده بازی میکند. پایده بازی ویرون کرده میشد مقابل عبدالفتاح خدویدودزاده. ضربه جریمه بیبه نفی فوتبالبازانی ما است. Nurali Aghnazarov به نظرم کارت زرد گرفت چند لحظه پیشتر. این اولین کارت زرد در ҳайати دسته‌ی المپیک کشور ما است. جاویدان خوشوقتов پرتاب خیلی بلند. اسدبек زیوزاده مبارزه میبرد. ولی معلوم است که قاعده بازی را محافظتگری کناری راست دسته المپیک کشور ویران کرده است. چند بازیگر اومد امروز با روی خط سرمربی دسته شامل نشدند. اونهایی که از دسته استقلال دعوت شدند صادق جان قربانов و رستم کمالов. هر دو در بازی امروزه در ҳайати دسته اسم هر دو این بازیگر نیست. هر دو هم برای بازی استقلال مقابل خوجند. شاید سبب هم همین است. و همچنین مسعود غفورов فوتبالبازان استقلال در بازی امروزه در تیم المپیک کشور نیستند. خب در کرسی احتیاطی باز یک بازیگری با استعداد هم هست، ابوبکر سلیمانوف. چرا مربی به او امکان نمیدهد؟ بسیار عجیب است. ابوبکر سلیمانوف ҳунарнамояш дар маркази майдон назар ба дигар нимуҳофизатгарон хеле ва хеле фарқкунанда аст. хеле ва хеле бо ҳама эҳтиром ба дигар нимуҳофизатгароне ки ҳоло бозӣ доранд, ҳунарнамои ӯ воқеан ҳам дар сатҳи баланд аст. азбек дайлиев ҳам ҳунарнамои бисёр хуб дорад. ҳоло дар курсии эҳтиётӣ аст. яке узви дастаи вахш ва дигаре узви дастаи барқчӣ. خب او با فایده بازیگران هندوستان دقیقه 75 رقابت نزدیک می شود. با اون که بازیگران هندوستان با شماره کمتر بازی دارند، یک نفر کمتر، باید فوتبالبازان ما برتری رو به دست گیرند. پرتاب کاپیتان دسته هندوستان به جریمه گاه فوتبالبازان ما موفق می شوند.
бозингарони Ҳиндустон. Асадбек Зиёзода. вақте ҳайати дастаи олимпии кишварро барои ин ду бозӣ нашр карданд, исми чанд футболбоз дар рӯйхат набуд. Аз ҷумла муҳофизатгар Азизбек Асадбек Зиёзода. ва ҳоло аз чӣ бошад ки ҳатто дар рӯйхати даста Азизбек Ҳаитов, намоянда аз бошгоҳи футболи Равшан, ҳам шомил нагардидааст. умуман ҳар даста метавонад масалан 22-23 бозингарро шомил кунад. умуман рӯйхати сармураббӣ 26 нафар аст. 26 футболбоз, 4 дарвозабон, 8 дифоъгар, 10 муҳофизатгар. ҳоло ҳамлаи бозингарони мо ва 4 ҳамлагар. амадони Камолов ҳам ҳоло исмаш дар рӯйхати даста дар бозии имрӯза ҳаст. бояд фишор оварда шавад аз ҷониби футболбозони мо. Давлатов идомаи ҳамларо мебинем бо иштироки бозингарони мо. пас ба марказ Муҳаммадали Ахназаров, Муҳаммадали Азибоев. пас ба марказ Ахназаров, Ҷовидон Хушвақтов. имконият барои бозингарони мо ва инҷо зарбаро чӣ гуна иҷро мекунад ним муҳофизатгари мо. беҳтарин шонс буд барои дастаи олимпии кишвар. Муродали Ахназаров метавонист ҳоло муваффақ шавад. дарвозабони дастаи Ҳиндустон бубинед тӯбро дошта натавонист ва Ахназаров метавонист дарвозаи дастаи Ҳиндустонро рахна кунад, вале зарбаш хеле ҳам баландтар аз дарвоза аз майдон берун шуд. ман ҳоло дар ҳайати дастаи олимпии кишвар инак 78 дақиқа маълум мешавад ки як бозӣ даста ҷамъона хеле ва хеле камтар ба назар мерасад. бозӣ тактикӣ қариб камтар аст. ҳатто бубинед инак қариб 20 дақиқа мешавад бо шумораи зиёдтар футболбозони мо бозӣ доранд назар ба футболбозони Ҳиндустон. аммо ҳоло танҳо як ё ду вазъияти хуби голзаниро дар ин муддат дидем. беҳтарин фурсат буд. ҳамлаи бозингарони Ҳиндустон. як зарба мезанад инҷо ним муҳофизатгари дастаи Ҳиндустон, вале тӯб аз болои дарвозаи мо аз майдон берун мешавад. хуб, инак тағйирот дар ҳайати дастаи Ҳиндустон. ба ҷои бозингари рақами 4-ум Прамвир ба майдон футболбози рақами 20 Муҳаммад Саҳиф ворид мешавад. Муҳаммад Саҳиф ҳоло таҳти рақами 20 омода аст барои ба майдон баромадан. хуб, довар ҳоло иҷоза медиҳад барои идомаи рақобат. дар ҳайати дастаи мо Азизбек Далиев, баъдан Абубакр Сулаймонов ва Диловари Ҷамшедзода омода ҳастанд.
боз ҳам аз даст додан футболбозони мо. Дубора Нурзали Ахназаров баргардонид. Меҳрубон Ғаффорзода, Меҳрубон Каримов. خب اینک با جای بازیگر رقم 5 میبرآمده است، نه با جای بازیگر رقم 4. بازیگر رقم 5 دیپندو 28 که چند لحظه پیشتر اسیب گرفت. خب اینک کی در حالت دسته ما ایواز می شود؟ کدام بازیگر رو ایواز میکنن فوتبالبازانی که حالا از کرسی احتیاطی با میدان آمده ایستادند؟ خب فوتبالباز رقمی 8 جاویدان خوشوقت فیواز می شود. ابوبکر سلیمانов با میدان وارد می گردد در حالت دسته المپیک کشور. بعدم فریدون давлатов و مهربان کریمов. دلوار جمشیدزاده با جای مهربان کریمов و ازبек دلیев با جای فریدون давлатов هنرنمایی خواهند کرد. خب ابوبکر سلیمانов رو هم ما در میدان دیدیم و اکنون هنرنمایی او رو و دیگر هم دستاویزش رو که با میدان آمدند خواهیم دید. بازیگرانی ما حالا باید تلاش کنند برای ادامه دادن حمله. مسوقه‌ها فالو خطا صورت میگیرد از جانب بازیگری دسته هندوستان. فشار میآورند بازیگران هندوستان نوبت از آن که با همین شماره بازی دارند. دومای حمله بازیگران ما ولی در زبان هندوستان توپ را داشته میگیرد. آخرین بازی که دسته المپیک کشورمان انجام داده بود ما گفتیم ماهی نوامبر سال گذشته بود در سفر مقابل امارات متحده عرب. در هر دو بازی دسته ما با حساب‌های کلان 3-0 شکست خورده بود. حالا با این شرایط و با این برتری که دسته ما از روی حساب بازیگران دارد نتیجه مساوی من فکر میکنم شاید برای مربیان من برای مخلصان هم قانع کننده نیست در بازی امروزه. وقتی در دقیقه 60 یک فوتبالبازی بعد از 60 بود به نظر یک فوتبالبازی دسته هندوستان کارت سرخ گرفت و بازیگران ما با شماره کم بازی کرده است، با شماره زیاد بازی کرده ایستادند و هیچ موفق شوند. بعد از همون کارت سرخ حساب برابر شده از جانب انصار حبیبوف. پس خطا از جانب ابوبکر سلیمانov. مبارزه برای به دست آوردن توپ از سوی فوتبالبازان ما ادامه دارد. مهربان کریمov، دروازه‌بان سوروخوجا یوسوپوف. پرتابی دلوار جمشیدزاده هم خطا. فوتبالبازی که چند لحظه پیشتر به میدان آمده بود. حالا فرصت برای هندوستان و اونها گل دوم را به دروازه ما وارد میکنند. با شماره کم بازی دارند دوستان عزیز. بسیار عجیب خطا از جانب محافظتگر دسته المپی ما و عکس‌الحمله هندوستان از مرکز آغاز می شود و آنها در دقیقه 85 حساب بازی را 2-1 میکنند. بازیگر رقم 11 فوتبالبازی که چند دقیقه پیشتر به میدان آمد، پرزیب ساندار گوگوی. حساب 2-1.
муҳофизатгарони мо дар ин вазъият хеле бад бозӣ карданд. суръати баланди ин футболбоз ва ҳисоб 2-1 мешавад. хуб, бозии дастаи олимпии кишварро ҳоли ҳозир муқобили ҳиндустон хуб гуфта наметавонем. дӯстони азиз, аз чанд ҷиҳат камбудиҳо дар бозии тими олимпии кишвар дида мешавад. хуб, ҳар соат ин бозии аввал аст, баъд аз чанд муддат ин ҳаят дер ҷамъ мешаванд. вале мо дар майдони худ бозӣ дорем. футболзони мо дар беҳтарин дастаҳои футболи кишвар ва хориҷ аз он ҳунарнамоӣ карда истоданд. бинед ҳатто агар ки бозӣ даста ҷамъона набошад, бозии инфиродӣ ҳам аз сӯи футболбозон дар дидори муза ба чашм намерасад. мураббиён бояд сари камбудиҳое ки ҷой дорад хеле ҷиддӣ кор кунанд, вагарна дар бозиҳои интихобӣ муқобили Сурияву Филиппину Непал ба мушкилиҳои хеле зиёд дучор хоҳем шуд. ин бозӣ моҳи сентябр баргузор мешавад. нобас аз он ки мо гуфтем чанд футболбози асосӣ дар ҳайати асосӣ нестанд, футболбозоне ки дар истиқлол бозӣ мекунанд ва ҳамчунин Амадони Камолов, боз чанд бозигари дигар даъват нашудааст ба тими олимпии кишвар. Меҳрубон Каримов дақиқаи 87-уми бозӣ, 3 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии рақобат. Вали Ахназаров, партоб ба ҷаримагоҳ, имконият барои бозингари мо, вале фурӯза рақами 7 мо Мамадали Азизбоев муваффақ нашуд барои задани зарба. Диловари Ҷамшедзода, Меҳрубон Каримов, партоби Диловари Ҷамшедзода ба канори майдон. Мусо Қаҳоров, имконият барои идома додани ҳамла ҳаст, вале то нафари севумро ҳам фиреб надод, кӯшиш накард. Пас, имконияти пас додан аз ҷониби бозигари рақами 33 буд. канори чап махсус. Партоби Мусо Қаҳоров ба ҷаримагоҳи дастаи Ҳиндустон ва зарбаи кунҷӣ. Зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони мо. ин лаҳзае ки Мамадали Азизбоев дошт. акнун намешавад ки довар корти сух ба бозингарони Ҳиндустон диҳад ва боз пеналти таъин кунад ба дарвозаи Ҳиндустон. ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи бозингарони мо, вале партобе ки Ахназаров анҷом дод рост ба дасти дарвозабони дастаи Ҳиндустон рафт. шумораи зиёди футболбозони мо дар ҷаримагоҳ қарор доштанд. Диловар Ҷамшедзода, Меҳрубон Каримов, Асадбек Зиёзода. шумораи зиёди футболбозони мо дар хатти ҳамла ҳастанд. 1 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии бозӣ боқӣ мондааст. Ахназаров, Далиев, аз марказ ҳоло нимуҳофизатгарон дар бозии имрӯза чандон фаъол нестанд ки бояд ҳамлаҳоро шурӯъ кунанд. Қаҳоров, Меҳрубон Каримов, Зиёзода. имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои бозингарони мо. Далиев бисёр хуб бозӣ мекунад. ҳоло имконият барои мо ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Далиев боз метавонист идома диҳад ҳамларо, вале аз пой афтид, чунки футболбози дастаи Ҳиндустон ба ӯ имкон надод. бозигари рақами 19 Абдушек Синдх.
зарбаи ҷаримавӣ дар дақиқаи 92 рақобат барои дастаи олимпии тоҷикистон Абубакр Сулаймонов дар назди туб аст. 6 дақиқа довар илова мекунад ба вақти асосии рақобат. бетаваҷҷӯҳ мекунем ва партоби Сулаймонов. партоби Абубакр Сулаймонов ва гол. Ҳисоб 2-2 дар дақиқаи 91-уми рақобат. Муҳаммад Иқбол Давлатов тӯбро ба даруни дарвоза равон мекунад. футболбози клуби марказии варзиш Артиш ки дар қисми дуввум Александр Мухинро иваз кард. ҳисоб 2-2. боз вақт ҳаст дар пеш, вақти зиёд 5 дақиқаи дигар. биё таваҷҷӯҳ мекунем ба партоби Абубакр Сулаймонов. бисёр олӣ ва аз миёни бозингарони тими Ҳиндустон пайдо шуд. Муҳаммад Иқбол Давлатов бубинед ҳаракаташро дигар кард ва бо пои тӯбро ба даруни дарвоза равон намуд. ҳар дуи голи дастаи олимпии кишварамон аз як мавқеи майдон сурат гирифт дар қисми дуввум. ҳисоб 2-2. Вали Ахназаров, Абубакр Сулаймонов ва бисёр олӣ ҳунарнамоӣ мекунад дар муқобили 2-3 нафар, аммо ин дафъа муваффақ нашуд. Абубакр Сулаймонов қоидаи бозиро вайрон кард. бозингарони Ҳиндустон зуд ҳамдаи худро оғоз мекунанд ва ҳатто имконият пайдо карда истоданд ки ба ҳамла раванд. Диловар Ҷамшедзода тӯбро берун кард аз назди ҷаримагоҳ. аут ба фоидаи бозингарони Ҳиндустон аст. партоб ба ҷаримагоҳи дастаи мо ва бубинед. дар ин вазъият аввалин шудам бозингари дастаи Ҳиндустон зарбаро иҷро мекунад Муҳаммад Саҳиф, вале зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвозаи тими мо аз майдон берун шуд. Меҳрубон Каримов, вале бо ту бозингарони мо Абубакр Сулаймонов ва ту Баздалиев аз майдон берун мешавад. дақиқаи 94-уми рақобат. Далиев аут ба фоидаи бозингарони мо. Мусо Қаҳоров, Абдуфаттоҳ Худойдодзода ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони мо. беҳтарин имконият барои футболбозони мо дар дақиқаи 94-уми бозӣ. Абубакр Сулаймонов дар назди тӯб. Муҳаммад Иқбол Давлатов ҳоло кӯшиш мекунад ва гол! ва бубинед чӣ гуна бозингарони мо муваффақ мешаванд. Муҳаммад Али Азизбоев, бозингари рақами 7-ум, футболбози дастаи Парвоз, ҳисобро 3-2 мекунад ба фоидаи дастаи мо дар дақиқаи охири рақобат, дар дақиқаи 95-уми бозӣ. баъд аз он ки футболбозони Ҳиндустон голи дуввуми худро ба дарвозаи тими мо ворид карданд, футболбозони мо ду дафъа тавонистанд дарвозаи тими Ҳиндустонро рахна кунанд. 3-2. поёни рақобат бисёр пуршиддат буд. вазифадор ба ҳам буданд бозингарони мо, чунки бо шумораи зиёдтар бозӣ доштанд назар ба ҳариф. Муҳаммад Иқбол Давлатов нарасид ба тӯб, мутаваҷҷӯҳ шавед. вале нафари дуввум Муҳаммад Али Азизбоев ба тӯб расид
ва муваффақ шуд. 3-2. вақт то поёни ин рақобат хеле кам боқӣ мондааст. сонияҳои ба шумор то анҷоми ин рақобат боқӣ мондааст. камбеки футболбозони мо аслан дар бозии имрӯза. ҳоло як бозингари мо дар замин хобидааст. ин абдуфаттоҳ худоидодзода мебошад. бозӣ идома дорад. мусо қаҳоров партоби хеле баландию. бозам туп дар ихтиёри бозингарони мо. ва зарбаи кунчи. бубинед, ду футболбозе ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд, ду паси головар анҷом доданд дар ҳайати дастаи мо. се паси головар. мусо қаҳоров ва абубакр сулаймонов. абубакр сулаймонов баъди ба майдон омаданаш ду паси головар анҷом дод. партоб ба голи муҳаммад иқбол давлатов ва инак партоб ба муҳаммадалӣ азизбоев. беҳуда дар мавриди ҳунарнамои абубакр сулаймонов мо болотар гуфта гузаштем. беҳуда нагуфтем. ҳоло бозам кӯшиш барои абубакр сулаймонов. партоби навбатӣ ва ин дафъа дарвозабон аз дарвоза берун омад. ин ҳолатро бартараф кард ва довар ишора мекунад ки вақт ба анҷом мерасад. тими олимпии кишварамон дар бозии аввали дӯстона муқобили ҳиндустон дар майдони худ бо ҳисоби 3-2 ғалаба мекунад. бо ду голе ки ахиран муҳаммад иқбол давлатов ва муҳаммадалӣ азизбоев ба ҳадаф расониданд ва абубакр сулаймонов воқеан ҳам баъди ба майдон омаданаш хеле хуб бозӣ кард. ду паси головар гуфтем ба ӯ тааллуқ дошт ва голи аввал ба ансор ҳабибов тааллуқ дорад. бинандаи азиз, гузориши мустақимо ба анҷом мерасад аз бозии аввали дӯстонаи тими олимпии кишварамон дар муқобили ҳиндустон. бозии дуввум рӯзи 24 июн дар муқобили қирғизистон баргузор мешавад дар варзишгоҳи ҳисор. аз ҳамаи шумо даъват мекунем ки тими олимпии кишварамонро дастгирӣ кунед дар ин бозии дӯстона, чунки то оғози бозиҳои интихоби ҷоми осиё 2 моҳи дигар боқӣ мондааст. моҳи сентябр тими моро бозиҳои хеле ҳам сахту сангин муқобили филиппин, непал ва сурия интизор аст. гузориши мустақимо аз варзишгоҳи тавқоаренаи шаҳри турсунзода ба поён мерасад. бубо холмурозода ва ҷамъи ҳамкорони техникиамон будем ки ин гузоришро барои шумо омода кардем. сеҳатманд ва пирӯз бошед то гузоришҳои навбатӣ. хайр. Because Mendy, no foul!
The